бо нуфузтарин маҷалла дар ҷаҳон Friends Football имсол ба далели пандемия тасмим гирифт ҷоизаи туби тиллоиро ба касе наспорад. Ба ҷои ин дастаи рамзии тамоми давру замонро таҳия карданд ки дар он 11 бозингари беҳтарин аз гузаштаву имрӯз шомил гардиданд. Дарвозабон Лев Яшин дар тамоми таърихи давру замон ягона нафаре ки ҳамчун дарвозабон соҳиби туби тиллоӣ шудааст Лев Яшин мебошад. Насли нав ӯро надидан онҳое ки бозии Яшинро аз наздик тамошо карданд дар чанд бозии мусобиқаи ҷаҳонӣ буд. Новобаста ба ин Лев Яшин ҳамеша ҳамчун дарвозабони рақами 1 эътироф мешавад. Гӯё ӯ рамзи беҳтарин дарвозабон аст ва касе аз ӯ гузашта наметавонад. Фақат аз суханони бозингарони ҳамон давру замон ба ҳунари Лев Яшин баҳо дода метавонем. Пеле дар китоби худ чунин овардааст: ман шоҳи футбол ҳастам, лекин шоҳи ман Яшин мебошад. Лев Яшин дар берун аз Иттиҳоди Шӯравӣ ҳунарнамоӣ накардааст, ҳарчанд дастаи Реал хеле талош карда буд ки ӯро ба Аврупо барад. ва чун ҳамеша мехоҳам хотиррасон кунам ки дӯстони мо аз Adin XBet бо промокоди TouchFood барои ҳама то ҳажми $100 бонус тайёр карданд. Акнун тамошои бозиҳои дӯстдоштаатон боз ҳам ҷолибтар мегардад, зеро барои рақобатҳо ҳамеша коэффициентҳои баланд пешниҳод карда мешавад. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ҳимоятгар Пауло Малдини. Италия ҳамеша бо ҳимоятгарони худ машҳур буд. Аз авлод ба авлод ин касбро мерос гирифтанд. Аз хонаводаи Малдини нафари дуюм номи худро дар таърих бо ҳарфҳои заррин сабт кард. Фарзанди Чезаро Малдини дар 21-солагӣ капитани Милан шуд ва баъдан ҳамаи ҷоизаҳои футболро соҳиб гардид. Пауло Малдини чемпиони 7-каратаи Италия ва 5 бор ғолиби Лигаи Чемпионҳо мебошад. Ӯ фаъолияти худро дар 41-солагӣ ба анҷом расонид ва то охирин лаҳзаҳои худ дар сатҳи баланд бозӣ мекард, ҳам дар тарафи чапи майдон ва ҳам дар маркази хати ҳимоя. Стили бозии ӯ аз суханони худаш аён мешавад: ман ҳеҷ гоҳ падкат намекардам. Одаме ки ба ин кор маҷбур мешавад, аллакай ба хатогӣ роҳ додааст. Ҳимоятгар Франц Бекенбауэр. футболбози тими мунтахаби Германияро метавонем ба китоби сурх ворид кард, ҳамчун нави нодири бозингарон. Бекенбауэр нақши ҳимоятгари охирро бозӣ мекард ва мисли кӯҳ мустаҳкам буд. Дар давоми 13 сол ӯ лидери Бавария ва тими миллии Германияи федералӣ ба ҳисоб мерафт. Чемпиони ҷаҳон ва Аврупо. Дар рақобат бо Италия соли 1970 Бекенбауэр бо кити шикаста бозӣ кард ва мунтахаби худро ба финали чемпионати ҷаҳон роҳа дод. Баъди ин ба ӯ лақаби Франси оҳанин дода шуд. Ҳимоятгар Кафу. аввалин бозингари техникӣ дар ин мавқеъ албатта намояндаи Бразилия буд, пеш аз Роберто Карлос ва Марсело. Кафу дар синни 27-солагӣ ба Аврупо омад. Танҳо дар 33-солагӣ ба дастае гузашт ки баъдан ӯро ба ҷаҳониён муаррифӣ кард. Аз Рома ба Милан гузашту Кафу як қатор ҷоизаҳоро соҳиб гардид. Аввалтар аз ҳама хизмати ӯ барои футбол хело калон аст. Кафу нишон дод ки ҳимоятгар метавонад ба даста кӯмаки зиёдтар расонад. Кори ӯ фақат аз ҳимоя иборат нест. Кафу аз аввалинҳо шуда ба ҳуҷум рафт ва дар ду ҷабҳа як хел бозӣ мекард. Кафу 2 бор чемпиони ҷаҳон ва як бори дигар соҳиби медали нуқра мебошад. нимовзятгари тарафи чап Пеле. дар бораи нафаре ки шоҳи футбол аст чӣ гуфтан мумкин? Ӯ ҳатман дар дастаи беҳтарин бозингарон шомил мешавад, лекин як савол боқӣ мемонад ки оё Пеле дар таърих беҳтарин бозингар аст ё ин ки не, чунки ӯ дар гузаштаи хеле дар футбол бозӣ карда буд ва сабтҳои бозиҳои Пеле ба дасти мо кам расидааст. Лекин ба ин шубҳа нест ки Пеле дар футбол инқилоб кард. Ӯ дар 18-солагӣ аллакай чемпиони ҷаҳон шуда буд, ягона нафаре ки тими мунтахаби худро 3 бор дар мусобиқаи бонуфузи сайёра чемпион кардааст. Ибораи Жога Банита махсус барои бозии зебои Пеле эҷод шудааст. Пеле пешвои мунтахаби Бразилия буд ки дар таърихи футбол беҳтарин тим эътироф гардид. нимовзятгари марказӣ Лотар Матеус. дар маркази майдон бозии боақлона аз ин футболбоз оғоз гардидааст. бо қаду қумати на он қадар баланд, ҳамагӣ 1,74 см, Лотар Матеус ҳамчунин хеле бозингари боқувват буд. дар баробари ин техникаи баланд дошт ва бозиро хонда метавонист. ҳамеша аз дигарон 2-3 қадам пеш буд ва дар мавқеи худаш голи зиёд мезад. Матеус ду футболбози беҳтарини имрӯза Бускетс ва Кантеро дар худ ғунҷоинда бозингари идеалӣ дар маркази майдон ба ҳисоб мерафт. Матеус аз ҷиҳати иштироки зиёд доштанаш дар чемпионати ҷаҳон рекордсмен мебошад. ӯ 5 маротиба дар мусобиқаи бонуфузи сайёра ширкат кардааст. 2 карат чемпион дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳон ва Аврупо мебошад. бо дастаҳои Бавария ва Интер ҳамаи ҷоизаҳоро дар сатҳи футболии клубҳо ба даст овардааст.
нимовзятгари марказӣ Хави. Агар компютер кашф кунанд ки пешакӣ дар майдон чӣ рӯй доданро маълум кунад, бояд мағзи сари Хавиро истифода баранд. Футболбози каталонӣ ба дараҷаи бозингари беҳтарин дар мавқеи худаш ҳамон вақт расид, ки Пеп Гвардиола тренери Барселона таъин гардид. Хави фалсафаи футболи тик-такро ба дараҷаи аъло бурда расонид. Хави суръати баланд надошт, зарбаи қавиам, кӯшиш намекард чанд нафарро гузарад ва барои гирифтани тӯб аз бозингарони рақиб худро азият намедод, лекин тамоми бозӣ зери назорати ӯ ҷараён мегирифт. Ӯ на танҳо дар дастаи худ, балки дар майдон дирижёр буд. Бозии Хави ба як санъати баланди футбол табдил гардид ва бар ивази ин Барселона дар давоми як даҳсола беҳтарин дастаи дунё шуд. Нимовзятгари тарафи рост Диего Марадона. Дар таърихи футбол ягона нафаре ки ба танҳоӣ тими мунтахаби худро чемпиони ҷаҳон кард. Дигар касе пайдо нагардид ки мисли супермен қаҳрамонӣ нишон диҳад. Бо ин хусусияти худ Марадона дар таърихи футбол ҷовидон мемонад. Ба фарқ аз Пеле ӯ дар Аврупо ҳунарнамоӣ кард ва дастаи худро тани танҳо дар мусобиқаҳо ғолиб гардонд. Дастаи Наполи як бор не, балки ду бор чемпиони Италия шуд. Ҳамлагари тарафи чап Криштиано Роналдо. Футболбози португалӣ намунаи беҳтарин варзишгари муваффақ аст, ки бар ивазу меҳнату машаққат ба ин мартаба расид. Роналдо исбот кард, ки дар дунё ягон кори ношуданӣ нест. 5 карат соҳиби тӯби тиллоӣ ва шоҳи мусобиқаи бонуфузи даставӣ дар Аврупо шуд. Дар давоми 15 сол ӯ ҳамроҳ бо Месси тамоми ҷоизаҳои футболро миёни ҳам тақсим карданд. Роналдо кӯшиш кард аз рақиби худ як қадам қафо намонад. Месси агар бо истеъдоди худ беҳтарин бозингари ҷаҳон бошад, Роналдо меҳнат карда ба ин мартаба расид. Дар дуюм маврид мушкилтар аст, ки футболбози португалӣ бар ивази ин беҳтарин бозингари ҷаҳон шуд. Мотиватсия ягона чизе буд, ки Роналдоро дар ин синну сол дар ҳолати хуби варзишӣ нигоҳ дошт. Ҳамлагари марказӣ Роналдо. Бо лақаби Зубастик футболбози бразилӣ ҳамеша Роналдои асосӣ мемонад. Ҳар касро феномен намегӯянд. Новобаста ба мушкилиҳои зиёд, осебу ҷароҳатҳои Роналдо дар футбол нақши худро гузошт. Баъд аз чемпионати ҷаҳони соли 2002 аксарият ба футбол рӯ оварданд, ки сабабгори он Роналдо мебошад. Дар ҳоле ки ӯ метавонист бо футбол худоҳофизӣ кунад, чунки он вақт тиби варзишӣ рушд накарда буд ва ҷароҳати Роналдо хеле ҷиддӣ ба ҳисоб мерафт. Ҳоло ҳам ягон футболбози дигар пайдо нагардид, ки бо дриблинг ҳимоятгар ва дарвозабонҳоро гузарад. Роналдо ин корро пайваста мекард. Бешубҳа Роналдо дар таърихи футбол форварди рақами 1 маҳсуб меравад. Ин нобиға дигар такрорнашаванда аст. Ҳамлагари тарафи рост Лео Месси. тасаввур кардан мушкил аст, ки чӣ гуна ин қадар истеъдод дар як одами хурдакак ҷо гирифтааст. Саргузашти Месси барои ба навор гирифтани як филми ҳуҷҷатӣ дар бораи беҳтарин бозингари ҷаҳон хеле мувофиқ мебошад. Барселона ба як кӯдаки 13 сола бовар кард, ки метавонад таърихро дигар кунад, дар ҳоле ки ин бача аз лиҳози ҷисмонӣ ранҷ мебурд. Барселона тавобати Мессиро ба гардан гирифт ва замоне ки футболбози аргентинӣ рӯи по шуд ва қад кашиданро сар кард, тамоми дунё дар пеши пои ӯ ба зону заданд. Дастовардҳои Месси ва нақши ӯ дар футбол фаротар аз тасаввури мо аст. Маълум нест чанд қадари дигар ӯ дар майдони футбол боқӣ мемонад. Бояд мо аз бозии ӯ лаззат барем. ба ҳамин тамом дӯстон, умедворам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. аз ёд набаред лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед, ки аз видеои нави мо бехабар намонед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.